салом алейкум бардор азиз. Мошини фурӯшӣ нигоҳ кунед да. Ҳамин мошини тайпои хидмай Vectra биай дути бечка мегин. Солиш 96 моториш 1.616 Экотек. Мақсад расходиш кардам хидам барои ҳай кардани хидам. Ма такси умуман заргинесм намезанам. Дута балони пеша нав задам бо. Хоб моториш 1.616 утилизация ҳуҷҷат ҳастай кадагиан. Аккумулятори нав, краска тоза, без сарапина. Мордаи фасониш седан. Касоне ки конкретни харидонӣ занг занен. Хоб қисмати дарунша нишонтон метамозӣ. Аввал як қисмати берна тамошо кунем мошина шумо. Фақат нафарое ки серьёзни харидорен ина занг бизанен. Ҳамроҳи хидм мақсад маслиҳат мекунем бачаҳо азиз. Vectra бе 96 сол. Мошин ҳозир дар ноҳияи восеъ досон. ноҳияи восеъда қарор дорад. Хулас ҳамин мошин просто қонуну қоидааш қатъи кардагида бачаҳо азиз. Ҳам мехарӣ фақат ҳай мекунӣ мегарди бе ягон расход. Ина марамад мошини фурӯшӣ. Конкретни харидоро занг занен. Муомила мекунем. Мақсад маслиҳат мекунем, мефурӯшем ша бачаҳо азиз. Ина мошин. Аввал қисмати дарунша тамошо мекунем бачаҳо азиз. Пешакӣ мегӯям люк дора. Ина. Мошин без сарапина. Тоза акай. Хоб дарунша. Ира хид нав задам. Самоятак задам, телефонак задам. Хоб моториш 1.616 коробкаш механика, газ плюс бензин. Хоб ина мошин бачаҳо азиз. Қисмати даруни мошин тоза акай. Чихлои нав. Ина люкш. Касе ки мехара конкретни харидор боша агар занг зад маслиҳат мекунем. Ина мошинча. Тоза, фасони хушрӯ. Просто барои ҳай кардани хидм тайёрш кардам. Мақсад хеле охи ягон Corolla Camry бихарам мегӯям барои мефурӯшам ша бачаҳо азиз. Ина мошинча. Ина тоза. Хушроак. ҳозир қисмати моторшам мебинем бардор азиз. Аввал багажа нишонтон медиҳам. Запаскаи мошин. Ина. Хеле тахтачора мондагим. Ина. Нав масъала ҳалиш кардам бачаҳо азиз. Нав ҳалиш кардам. Газ, бензин. Ҳардаш кор мекунад. Ина дӯстон. Дарош маҳкам шавиша бинед. Чотка хушрӯ. Ина. Қисмати пеш. Соза хуласина. Ҷора бинед. Хушроак. Балонои нав. Қафош ака бардор аз нав нест ая. Где-то ҳами 75 ёки 80% да хулас. Қисмати моториш. Ина. Моториш 1.616. Аккумулятори нав. Экотек. Хоб фақат харидорои конкретни бачаҳо занг занен. Нархша бачаҳо азиз мегӯм 40 та мегӯм. Муомилаш мекунем бо 40,000 сомон Vectra B муомилаш хати бачаҳо азиз. Занг занен омада чахчах кунен ай пеш бинен на. Мошина ҳай кунен. Маъқултон шава агар бигирен ша. Ами конкретни Vectra харо дароӣ кунен. Мисол ягон дӯсту бародаротон аки хелаки бачаҳо азиз ами мошини тоза ки бихоҳен ина марамад 40 та мегӯм арзонаш мекунам бо савдо мешава бо. На интернета суроғ кунен на сомонтиҷи бидурен сайтҳоро тамошо кунен. Хулас
адуши